дар нишасти хабарии вазорати саноат ва технологияҳои нави Тоҷикистон гуфта шуд, ки бори аввал дар чанд соли ахир ҳаҷми содирот, яъне баровардани моли Тоҷикистон ба хориҷа афзоиш ёфтааст. дар муқоиса бо соли гузашта ин афзоиш 5% ташкил додааст, он ҳам дар соли душвори ҳамагирии коронавирус. яъне агар соли 19 ҳамагӣ 26% мо содирот мекардем ва 74% воридот мекардем, соли гузашта ин нишон дод 5% музбӣ гашт ва як нишондоди хеле хуб аст. яъне содироти мо 31%ро дар бар гирифт ва воридоти мо 69%. афзоиши содироти маҳсулоти саноатиро вазир ба бештар шудани фурӯши тилло, маъданҳои кӯҳӣ ва ҳам содироти маҳсулоти ғизоӣ марбут донист. ва дар ҳолате ки мо ина гуфтем 18 корхонаи тиллобарорӣ дар Тоҷикистон фаъолият доранд ва бо дута корхонаи нав фаъолият мекунанд, чаро ки мо қисми ӯро нафурӯшем? фикр мекунем ягон проблема нест. мо бояд пеш равем, ба ақиб наравем. ҳозир бисёр давлатҳо, масалан худи Русия, беҳад зиёд тилло фурӯхтанд. барои чӣ? бори аввал дар бозори ҷаҳонӣ тилло нархи хеле боло шуд. чаро ки уна нафурӯшид? чунки фардо ки ӯ поён равад, зарари мо мешавад ку. таҳлилгарон афзоиши содиротро далели беҳтар шудани нишондодҳои макроиқтисодии кишвар меноманд. мо метавонем гуфтан ки дар баробари молҳои саноатӣ ва сангҳои қиматбаҳо молҳои мисол гирем ки маҳсулоти кишоварзии мо ҳам ҷойгоҳи худро дар минтақа мисол пайдо кардаанд. мисол аз лиҳози аз қабили мисол меваҳои хушк, мисолу ангуру, мисол меваву сабзавот, яъне сол ба сол рӯ ба афзоиш аст. ин аз бештар бастагӣ дорад ба ҳамин яъне истеҳсоли дохилии мо. аммо ақидаи дигаре низ садо медиҳад, ки афзоиши ҳаҷми содирот аз ҳисоби маҳсулоти коркарднашуда ва хом зиён буда маънии аз даст додани даромадҳои бештареро медиҳад. ҳатто мисол тилло бошад, мо вая мегирем, чиз мекунем, слитка мекунем ва мефурӯшем. дар маҳсулоти ниҳоӣ намебарорем. мисол хай мебарорем ақиқа ё чи дигар чи, вай аз ҳамон истеҳсола гире ку 2-3%. хай мумкин бошад дар ҳама соҳа бошад як чи ним чи ва ба хориҷа мебароранд, лекин в основном ҳамон чи сириёя. Тоҷикистон чанд соли ахир бо экспорти бархе аз маҳсулоти сохтмонӣ аз қабили семент ва гаҷкартон даст ба содирот зад. ин мол дар кишварҳои ҳамсояи Узбекистон, Афғонистон ва Қирғизистон харидори зиёд пайдо кард, вале орзуи содироти маҳсулоти бештари ниҳоӣ ҳанӯз иҷро нашуда боқӣ мондааст.